як маҷалаи махсуси занон дар Итолиё барои нахустин бор акси як зани тоҷикро нашр кардааст. Ин зан тарроҳи тоҷик Макнуна Ниёзова ҳастанд. Хуш омадед Макнуна ба суҳбати мо ва муборак бошад. Ин маҷалаи итолиёӣ аз ҳусни шумо ва ҳунаратон навиштааст. Нахуст бигӯед ки чӣ гуна тавонистед ки ин маҷалла шуморо пайдо кард ва аксатонро нашр кардааст? асосан ин таваҷҷӯҳ ба ман ба воситаи сомонаи фейсбук шуд. Дар сомонаи Global Voice ман шашум зани фаъол дар рӯи хати занҳои фаъол номбар шудам ва ба воситаи ҳамин сайти Global Voice ва сайти фейсбук таваҷҷӯҳи журналистони итолиёвӣ ба ман зиёдтар гардид. Бону Валентина ба донишгоҳи технологӣ муроҷиат кардам. Ба воситаи донишгоҳ бо ман ҳам суҳбат шуданд ва аз ман хоҳиш карданд ки ман ба онҳо суратҳоямро, аксҳоямро равон кунам. Рости гап дар бораи Бону Ким Кардашян ман маълумоте надоштам. Шунида будам ки ҳам натоқ ҳастанд ва пас аз муқоиса ман кофтам дар бораи Бону ва маълумоте гирифтам ки Бону Кардашян ҳам натоқ ҳастанд, ҳам дизайнер модельер, ҳам артист ҳастанд. Ба ман ин боиси ифтихорам ҳаст ки чунин зани зебои амрикоӣ имрӯз ман ҳамноми вай Бону шудам. Яъне шумо симои зани тоҷикро муаррифӣ кардед? Дар симои ман на танҳо як зани тоҷикро, балки тамоми занҳои Тоҷикистонро мебинанд. Бисёртар хубтар мешуд ки танҳо ҳамчун зани тоҷик агар муаррифӣ мешудам, боз ҳам ман хурсандтар мегаштам. Макнуна шуморо дар Тоҷикистон бештар тарроҳи либос ва ё мубаллиғи либоси миллӣ мешиносанд. Ва чаро шумо маҳз ҳамин касбро интихоб кардед? Асосан касби тарроҳиро ба ман падарам интихоб намуданд. Кас бисёр мехостанд ки ман тарроҳ шавам, зебопараст, зебосоз шавам. Аз интихоби падар хело ҳам розиам. ба ман касби интихоб шуда хело ҳам маъқул ҳаст. Ман дӯст медорам касби худамро. бештар ман завқ ва муаллимагӣ дорам. Дар донишгоҳи технологӣ ба ҳайси муаллимаи калон кор мекунам ва дар оянда дизайнер модельерҳо ман ихтисоси асосиро дарс медиҳам, касби модельерӣ. Макнуна, ҳоло дар Тоҷикистон албатта хуб аст ки муди либоси миллӣ дар авҷ аст ва таваҷҷӯҳи ҳам ахлоқӣ ва ҳам тиҷоратӣ дорад. Аммо фикр намекунед ки рӯзе ин мавзӯъ метавонад кӯҳна шавад ва тарроҳоне мисли шумо дар ин фурсат бояд чӣ кор кунанд? Шахсан ман фикр мекунам ки муд ягон вақт аз байн намеравад ва тарроҳе ки дар соҳаи худаш яъне ки профессионал ҳаст, мутахассис ҳаст, вай тарроҳ ҳам аз байн намеравад ва боз ҳам сол аз сол як пешниҳоди нав, як идеяи нав бо як хоси миллӣ пешниҳод мекунанд. Айни ҳол бисёр ҳам тарроҳони фаъол дорем мо. Макнуна, гоҳҳо дар Тоҷикистон мавзӯи баҳси либос мешавад ё либосҳои милливу динӣ. Ба фикри шумо то куҷо либос метавонад миллӣ ё динӣ бошад? Ман фикри ман ҳамин аст ки чизе ки аз аввал омада буд, яъне ки таърих, фарҳанге ки мо либоси худро доштем, ягон вақт фарҳанг ягон либоси дигар ҷои либоси моро намегирад ва давомдеҳ ва сайқалдиҳандаи либоси зани тоҷик ин либоси миллӣ буд ва мемонад. Ва либоси миллӣ ҳам баргашта ҷои худро мегирад. Либоси миллии мо дар ҷои худаш истодааст, чунки мо гулдухтарони тоҷик бо сари баланд либоси миллии худро аз бар берун намекунем ва ягон вақт либоси миллии мо аз байн намеравад. Макнуна, шумо ба Кореяи Ҷанубӣ барои муаррифии кори худ меравед. Агар дар бораи ин пурӯжа пурсем аз шумо, омодагии худ ҳамчун тарроҳ ва модел барои ширкат дар ин ҷашнвора
бигӯед чиҳоро муаррифӣ мекунед? асосан мақсади ман муаррифӣ кардани ҷумҳурии тоҷикистон бо фарҳанги либоси миллии мо. ман бисёр мехоҳам ки ба воситаи ман каме ҳам бошад мардуми Корея, дар он ҷо на танҳо мардуми Корея аст, чунки тамоми ҷаҳон мебиёяд дар вай озмун, дар ҳафтаи муд. каме ҳам бошад аз таърихи мо ва ё аз ҷумҳурии мо бохабар бошанд бо воситаи ман. шукри худо, ман сарпарастам ҳаст, донишгоҳи технологӣ аз аввал сарпарасти ман будам. макнуна ташаккури зиёд барои як саломат бошед. манам ташаккури худро мехоҳам ба шумо расонам ва ба ҳамаи бинандагон. саломат бошед.